ده 3000 میره در دختر صرف میره اینجا بهترین است. اولش خدا شفا داده است یا الله های نه که ان شاء الله رحمان کی بهترین است. السلام علیکم رحمت الله و برکاته. برادر عزیز این برادرها از کانال باباجان گفته یکی از شاگردای ما اومدگیان الحمدلله фитобошаш кеҳем ва ҳиҷомашам кестем. Ашшониё чӣ хела амак? Ашшониё бомбитски иншаллоҳ. Ина марҳамат бихонен инҷара чӣ манфиатҳое ки ҳиҷома дора. Мақсад ҳиҷома барои ҳамаи дардавои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мефармояд ки агар хоҳӣ ки худро тавбат бисозӣ пас ба ҳиҷома рӯ биёрӣ. Ин бародарам ҷида дар кӯкаён бошад иншаллоҳ ки ин банкоҳо ҳама фитобочка вайнаи доруво ҳама чӣ дар канали бобоҷон қори салоҳ мебинед иншаллоҳ ҳамаи доруво дар мо ҳаст. Метавонед иншаллоҳ ки марҳамат бифармоед. Шаҳри Екатеринбург, Қараби Таганский ряд, улица Миномётчиков 42. Ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Бародари азиз, марҳамат кунед. Маркази Салоҳ ҳиҷома дар шаҳри Екатеринбург ва дар шаҳри Санкт-Петербург ва Москва, дар Лубнино ва дар метро Шолковский. Алҳамдулиллаҳ имрӯзам боша фитобочка набуд харид тӯли як моҳ шидум мазан зиёдаша дар шаҳри Екатеринбург. Алҳамдулиллаҳ марҳамат кунед бародарҳо омагиян. Бародар чӣ ном дорӣ? Исми шарифат? салому алайкум қиёмуддин. Машааллоҳ табарака раҳмат. Чӣ дард дорӣ ки дар ин бушка даромадӣ? мо ростига ба мира дар ҳамин видеои акай бобоҷон дидем. Айру элони ҳамун дар шаҳри Екатеринбург. Машааллоҳ. мо ҳам тому дар мекард ва мо хотир омадем ки Машааллоҳ. аввалаш худованд ба Иншааллоҳ ки ина бародарум аст яке аз багем подписчикои бо акай бобоҷон. бале Бале. Марҳамат кунед иншааллоҳ ки ин фитобочкаро медурори иншааллоҳ уҷа ду намуд ям масаҷ мешавад. хотири акай бобоҷон ба хотири қори акай Салоҳаддин. Бале бале о ҳама шогирдон алҳамдулиллаҳ мо Москва ва метро Лубнино чия ба ваё супордем бода инҷа иншааллоҳ ки ҳуй кагем. بهترین بوار که راحت میشیم. Ашшониё чӣ хела накай? حد عجایب بود. Алҳамдулиллаҳ алҳамдулиллаҳ. Хизматрасони чӣ хела? بهترین. ҳозир иншааллоҳ бо ҳиҷомаша мекунем ва баъди ҳиҷома бо чӣ ашшони дора ҳамаро мепурсем. ҳозир иншааллоҳ каме гарм шава. чои кабуд ҳаста, чои кабудта мезана иншааллоҳ. хулоса ки марҳамат нака иншааллоҳ ки به حد باور کرد. арақош акама ту заминема ва иншааллоҳ ки ҳозир мебарем ҳиҷомаш мекунем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.